соат ба вақти прогара сода ҳаст. бинандагони азиз ва ман дар чанд дақиқа дигар барои шумо хабарҳои тозаи тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам ва ёдовар мешавам ки 3 соат пас барномаи хабариро мустақиман пешниҳоди шумо хоҳем кард дар ҳамин ҷо дар Ozodivideo ва умедворем чун ҳамеша моро ҳамроҳӣ мекунед. шурӯъ мекунам аз эълон. Ширкати ҳавоии Тоҷик Эйр ба диққати шаҳрвандони Тоҷикистон мерасонад ки рӯзи 8 июл ҳавопаймои ин ширкат аз Екатеринбург ба Душанбе парвоз анҷом медиҳад. Соати парвоз 3 бо вақти маҳаллӣ таъин шудааст. Тибқи нақшаи қаблӣ парвози мазкур мебоист рӯзи 7 июл сурат мегирифт. Тоҷик Эйр мегӯяд интихоби мусофирони парвоз аз рӯи рӯйхати тартибёфтаи сафорати Тоҷикистон дар Русия ва консулгарии генералии ин кишвар дар Екатеринбург сурат мегирад. Нархи билети парвоз 21463 рубл муқаррар гардидааст. Барои кӯдакони аз 5 то 12 сола 50% ҳамин нарх ва кӯдакони то 5 сола бепул мебошад. онҳое ки баргаштанашон ба ватан ногузир аст метавонанд барои номнавис кардан тариқи почтаи электронӣ муроҷиат кунанд. Тоҷик Эйр хотиррасон мекунад ки бартарӣ ба занону кӯдакон, одамони бузургсолу бемор, дониҷон ва онҳое ки ба сафари хизматӣ рафта буданд дода мешавад. дар ҳамин ҳол вазорати кори хориҷии Тоҷикистон мегӯяд ки имрӯз шаҳрвандони дармонда дар марзи Ӯзбекистону Қазоқистон ба ватан интиқол дода мешаванд. Ба қавли вазорат рӯзи 1 июл 108 тоҷиконро ки асосан занону кӯдакон ва афроди бузургсол буданд ба Тоҷикистон оварданд. Имрӯз беш аз 650 нафари боқимондаро ки дар гузаргоҳи Жибек-Жӯле ҳастанд бо автобусҳои транзитӣ ба ватан мерасонанд. дар ин бора аллакай бо ҷониби Ӯзбекистон тавофуқ ҳосил шудааст. ҳамаи ин муҳоҷирон дар карантин нигоҳ дошта хоҳанд шуд. баргардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон аз ин марз асосан бо кӯмаки Созмони ҷаҳонии муҳоҷират сурат мегирад. То кунун 2 дафъа бо сармоягузории Амрико ва мусоидати молии ҳукумати Норвегия муҳоҷиронро бо мусофирбарҳо ва бо риояи қоидаҳои бедоштӣ ба Тоҷикистон бурд. қаблан таибони тоҷик баъди ташхис дар бадани беш аз 50 нафари муҳоҷирони овардашуда COVID-19-ро ошкор карданд. хешовандони маҳбусони сиёсӣ 8 нафар бо ному насабашон ки дар хориҷи Тоҷикистон ба сар мебаранд, рӯзи 29 июн бо унвони президенти Тоҷикистон Достони Кул ва ба ваколадор оиди ҳуқуқи инсон яъне омбудсмен нома ирсол карданд. дар ин нома ки нусхаи он ба Радиои Озодӣ расидааст, зикр шудааст ки зери фишор ва таъқиб қарор гирифтани наздикони мо чӣ дар маҳбас ва чӣ дар озодӣ дар дохили кишвар моро водор кард ки боз як бори дигар аз тамоми ҳуқуқҳои шаҳрвандии худ истифода намуда ба шумо муроҷиат намоем. ахиран нашри филми хиёнат дар шабакаҳои телевизиони Тоҷикистон ва шабакаҳои иҷтимоӣ нишон дод ки ба қавли наздикони маҳбусони сиёсӣ пахши навори пайвандонашон аз ҷониби мақомоти интизомии кишвар маҷбурӣ буда бо истифодаи таҳдид навор гирифта шуданд ки ҳолати рӯҳияшон исботи гуфтаҳои онҳост. идораи ваколадор оиди ҳуқуқи инсон мегӯяд номаи дасти ҷамъии наздикони маҳбусони сиёсиро дастрас карданд. ҳусниддин Нидоев ба Радиои Озодӣ гуфт ки азбаски ин нома хусусияти тафтишотӣ ва боҷӯӣ дорад, онро ба Достони Кул ирсол доштанд ва тақозо карданд ки ҳолатҳои фишор ба пайвандони онҳо мавриди таҳқиқ қарор дода шавад. Достони Кули Тоҷикистон тафсилоти парвандаи як қатли номусӣ дар ноҳияи Панҷро нашр намуд. Ба қавли манбаъ додгоҳи вилояти Хатлон рӯзи 3 апрел Нурмуҳаммад Нуров сокини деҳаи сафеддорони ҷамъияти озодагони ноҳияи Панҷро бо ҷурми куштани писари ҳамсояашон Хуршед Ғолибов ба 14 соли зиндон маҳкум кард. Достони мегӯяд Хуршед духтари Нуров Дилафрӯзро дӯст дошта ба хонаашон хостгор фиристодааст, вале Нуров дархости ӯро рад карда моҳи декабри соли 2019 ба издивоҷи духтараш ба як хеши наздикашон розигӣ додааст. Хуршед исрор меварзад ки Дилафрӯзро ба ӯ бидиҳанд. рӯзи 14 январ вақте Хуршед ҳамроҳи домод Беҳрӯз ба хонаи Нуров меоянд ва Хуршед дар пеши ҳама мегӯяд ки бо Дилафрӯз робитаи ошиқона дорад, Нурмуҳаммад Нуров ба ғазаб омада кордро бо дасти росташ мегирад ва ба тарафи қисмӣ кардани Ғолибов 2 маротиба мезанад ки дар натиҷа ин ҷавон ба ҳалокат мерасад. як сокини вилояти Ҷалолободи Қирғизистон ки бо латукуб ва шиканҷаи шадиди ҳамсараш айбдор мешавад, аз толори додгоҳ озод шудааст. навори азияти ин зан моҳи гузашта дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд ва сару садои зиёдеро ба бор овард. додарас ба ин мард 2 соли ҳабси шартӣ ё назорати санҷиширо пешбинӣ кардааст. ин банди нав дар кодекси ҷиноии Қирғизистон соли 2019 ворид карда шуда, тибқи он қонун зӯроварии хонаводагиро ҷиноят арзёбӣ мекунад. дар мурофиаи додгоҳӣ ба ду
пеши марди гунаҳгор чанд масъулияти дигар гузошта ва ҳушдор дода шуд, ки дар сурати иҷро накардани он ба қонуншиканӣ ӯ аз озодӣ маҳрум мегардад. Сокини 51-солаи ноҳияи Сӯзаки вилояти Ҷалолобод дар миёнаҳои моҳи июн баъди нашри навори латтукуби занаш дар интернет ба ҳабс гирифта шуд. дар навор дида мешуд, ки мард дар гардани ҳамсараш чанд баллони мошинро овехта аз сатил болояш об мерезад. Зан мегирияду хомӯш меистад. Мард аз зани дигар, ки он ҷо ҳузур дорад, талаб мекунад, ки саҳнаи азияти ҳамсарашро хуб ба навор бигирад. ҳомиёни ҳуқуқ аз ҳукми мард интиқод мекунанд ва мегӯянд, ин як паёми нодуруст ба мардони дигаре хоҳад буд, ки нисбати занони худ хушунатро раво мебинанд. барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва ё UNDP ба Вазорати тандурустиву ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон беш аз 8 тонна маводи дезинфексионӣ бар зидди COVID-19-ро тақдим кард. 1 июл ин созмон хабар дод, ки ба ниҳодҳои тандурустии шаҳри Душанбе беш аз 8 тонна хокаи хлорин ва маҳлули антисептикӣ тақдим намуд, ки муодили $46,000 мебошад. ин мавод дар навбати аввал мавриди истифодаи табибоне қарор мегирад, ки бо муолиҷаи беморони коронавирус машғул мебошанд. маводи мазкурро хазинаи ҷаҳонии Кока-Кола дар ҷавоб ба дархости UNDP таҳия кардааст. Бар пояи ин ташаббус Созмони Милали Муттаҳид аз ҳукуматҳо, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва сектори хусусӣ дархост намуда буд, ки ба Тоҷикистон дар муқобила бо сирояти пандемияи COVID-19 кӯмак расонад. моҳи гузашта UNDP ба Вазорати тандурустии Тоҷикистон таҷҳизоту фанновариҳои иттилоотӣ тақдим намуд, то ин ки табодули маълумот миёни Душанбе ва тамоми ноҳияҳои кишвар барқарор гардад. Бастаи кунунии кӯмакҳо бахше аз ваъдаи $2.7 миллион кӯмаки UNDP ба Тоҷикистон дар муқобила бо COVID-19 мебошад. ва Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти 3 ҷавон хабар медиҳад, ки ба нашаҷалубӣ муттаҳам мешаванд. онҳо дар шаҳри Норак боздошт шуданд. Вазорат мегӯяд Одинаев Шермаҳмади 28 сола, сокини ноҳияи Дарвоз, Қобилҷон Мирзомуддини 29 сола, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе ва Сабуров Манучери 23 сола, сокини шаҳри Кӯло буданд. ба қавли манбаъ, боздоштшудаҳо ба хариду фурӯши маводи нашадори нави ҳашиш машғул буданд. нисбати ҳар 3 нафар парвандаи ҷиноӣ оғоз гардида тафтишот идома дорад. хуб бинандагони азиз, ин чанд хабари тозае буд, ки то ин соат ба дасти мо расид ва ман барои шумо гуфтам. бо гузоришҳои рӯз баъди 3 соат дигар ман ҳамаи шуморо дар барномаи хабарӣ мунтазир хоҳам буд. то он дам худро эҳтиёт кунед ва сипоси фаровон, ки бо мо ҳастед.